дар муассисаи давлатии боғи миллии ваҳдат ки яке аз минтақаи калони боғдорист, боғдорону токпарварон баъди ба шакл даровардани дарахтону ниҳолҳо ва буридани навдаи ток зери ниҳолҳоро нарм намуда аз алафҳои бегона тоза менамоянд. дар ин давра яке аз маъракаи муҳими боғдорӣ ин пайванди ниҳолон мебошад. Зокир Сидиқбоев давоми 20 соли боғбонияш дарахтони зиёдеро парвариш намуда дар ин самт таҷрибаи бой дорад. Имрӯз ӯ бо истифодаи обу ҳавои мусоиди аввали баҳор пайванди дарахтони боғашро ба анҷом мерасонад. Ин корро бо мақсади ба даст овардани ҳосили фаровон ва хушсифат иҷро менамояд. боғбонӣ бо таҷриба аз ҳосили ба даст омадаи соли гузашта ба завқ омада умед дорад ки дар мавсими имсола низ ҳамин гуна ҳосили дилхоҳро ҷамъоварӣ менамояд. зеро ӯ имрӯз аз усулҳои нави боғдорӣ истифода мебарад. ҳанӯз маъракаи пайванди дарахтон дер нашуда онро хотима дод. маълум аст ки аз даст додани вақти муносиб барои пайванд намудани дарахтон мувофиқи мақсад нест, иброз дошт ӯ. олишчоҳои артагаш брондигива гелос пайванд мекунем. гелоси майски ҳамун калон-калони нағзаш прогресс мебине искина пайванда вақташ омадагӣ ҷои хатогоҳи дарахтҳо бо кӯчонда мешинонем. ҳосило нақ шавад мегӯем, фаровон шавад, калон-калони хушрӯй мешавад, бозор ба сифат мебурад. масоҳати боғи муассисаи давлатӣ 584 гектарро дар бар гирифта дар он нави зардолу, гелос, олӯ, чормағз, анор ва бодом парвариш карда мешавад. дар ин рӯзҳо боғоти бодом ғарқи гул буд ки ҳар бинандаро ба худ ҷалб мекард. имсол дар муассиса зиёда аз 8 гектар боғ аз нав барқарор карда шуд, таъкид дошт саркишоварзи боғи миллии ваҳдат. соли ҷорӣ дар муассисаи давлатии боғи миллии ваҳдат 8 гектар барқарори боғи нав таъсис шуд. дар муассиса асосан боғи зардолу барқарор карда шудааст ки ин навъҳои мирсанҷилӣ ва бӯйбоӣ мебошад ки ба содирот мувофиқат мекунад. муассиса тасмим дорад ки дар солҳои минбаъда чунин миқдори боғҳоро зиёд карда. ҳозир чихел ки ба шумо маълум аст дар боғи мо дарахтони боғҳои себи интенсиви, суперинтенсиви гелос мавҷуд мебошад ки ин аз ҷиҳати ҳосилнокӣ хеле хуб мебошад ва ба содирот ҳам ҷавобгӯ мебошад. таъсиси боғи нав имконият медиҳад ки бештар навъҳои ба иқлим тобовар ва аз ҷиҳати сифати маҳсулот серталаб парвариш карда шавад. чуноне мутахассисони соҳа таъкид менамоянд ба роҳмондании ин усул барои таъминоти аҳолӣ бо маҳсулоти тару тоза кӯмаки ҳамаҷониба мерасонад. ба ҷои боғҳои кӯҳнашудаи анъанавӣ мо боғҳои нави замонавии интенсивӣ ва ҳам суперинтенсивӣ бунёд карда истодаем. дар инҷо фарқи боғҳои анъанавӣ ва боғҳои интенсивии ин замонавӣ дар он аст ки дар боғҳои кӯҳнаи анъанавӣ дарахтҳои қадбаланди навъҳои маҳаллӣ парвариш карда мешаванд ва дар боғҳои интенсивии замонавӣ навъҳои қадпасти ба талаботи бозор ҷавобгӯ мевадиҳанда навъҳои беҳтарини содиротшаванда парвариш карда шуда истодааст. барномаи рушди соҳаи боғу токпарварӣ дар доираи дастуру супоришҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Имомалӣ Раҳмон дар тамоми шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ аз ҷумла вилояти Суғд бо Маром ҷараён дорад. طبق این برنامه در ولایت برقرار کنی باغ کهنه در سال روان 950 گکتار پیش بینی گردیده تا به امروز 615 گکتار بنیاد گردیده است. در منطقه‌های گوناگون ولایت با فرارسیدن شرایط مساعد شناندن نیازهای درختان میوه دهنده بنیاد باغ نو و برقرار کنی باغ کهنه جریان دارد. سال 2026 کشاورزان ولایت باید در میدان 121 گکتار بنیاد باغ نو برقرار کنی باغ‌های کهنه در میدان 950 گکتار بنیاد تاکدار نو در میدان 110 گکتار برقرار کنی تاکدارهای کهنه در میدان 110 گکتار اینچنین بنیاد باغ اینتنسیوی در میدان 15 گکتار پیش بینی گردیده است. طبق معلومات فوری دسترس گردیده از شهر و ناحیه‌های ولایت به سنه مذکور در میدان 86 گکتار بنیاد باغ نو در میدان 615 گکتار برقرار کنی باغ‌های کهنه در میدان 11 گکتار بنیاد تاکدار نو در میدان 27 گکتار تاکدارهای کهنه عملی گردانده شده است. همزمان باید قید نمود که در مورد نورافشان شهر اسفره
در زمین‌های بیکارخوابیده به گردش کشاورزی وارد نمودن از جانب صاحبکاران به سنی مذکور 25 هکتار باغ‌های اینتنسیوی نیال‌های زردآلو، شفتالو بنیاد گردیده و اقدام نک با مرام ادامه دارد. риёии агротехникии парвариш имконият фароҳам меорад ки ҳосилноки афзун, парвариши ниҳолҳо беҳтар, нигоҳдоштани замини кишт, боғу тогзорон хубтар гардад. истеҳсоли ҳарчи бештари маҳсулоти кишоварзӣ барои таъминоти талаботи аҳолӣ равона гардида, на танҳо бозори дохилӣ бо маҳсулоти тару тоза таъмин, балки содироти он ба роҳ монда мешавад. яке аз ҳадафҳои стратегияи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ки таъмини амнияти озиқовории мамлакат мебошад, дар амал татбиқ гардида, на танҳо сабади истеъмоли сокинон пурра, балки захираи маҳсулот низ беҳтар мегардад. парвариши бунёди боғ имконият фароҳам меорад ки маҳсулоти хушсифати истеҳсоли ватанӣ на танҳо дар дохил, балки дар хориҷи кишвар харидорони худро пайдо намояд. имрӯз боғдорони мамлакат дар истеҳсоли маҳсулоти хушсифат муваффақ гашта, онро дар кишварҳои намоёни дунё муаррифӣ менамоянд.